Рафиқи шумо ҳамин масҷид аст. Рафиқи шумо маъракаҳои хайр аст. Рафиқи шумо касоне ҳастанд, ки аз Худо метарсанд. Бо беадаб шумо рафиқӣ накунед. Худо раҳмат кунад дӯстони Худоро, мегӯянд: эй бародар, дур бош аз ёри бад. Ёри бад мегӯяд дур бош. Барои чӣ? Эй бародар, дур бош аз ёри бад, ёри бад бадтар бувад аз мори бад. Мори бад танҳо туро бар ҷон занад, ёри бад бар ҷону бар имон занад. Ин мори дунё хуб аст, ки як неше мезанад ва ту аз дунё мегзари, лекин имон ҳамроҳи туст. Лекин ёру рафиқи бад, вақте ки дар маъракаи вай шумо менишинед, арақнӯшӣ мекунед, агар мабодои Худованд дар он макон, дар ҳамон замон ҷони шуморо қабз кард, шумо имон надоред. Бин рафиқи